Бардорам ассалому алайкум. Пеш навора сар кардан як канал ба шумо тавсия метавонам ки ҳама тарафа хубе. Мақсад ҳамин хе каналҳо дар ютуби тоҷикӣ ҳам қадар бисёр шава, ҳам барои тамошобин хубе ки як информация даркори одам ба худша мегирад. Боз бардорам метавонем подсказка хади биҷихед, дар канал подписатсия кунед, чтобы аётон набурая. Помидор растани яксола буда, номи онро мардуми тоҷик дар аввал фотилоҷон меномиданд. Беҳтарин кишварҳое ки довталабони ҷои корро қабул мекунанд, мо дар ин барнома ба шумо хоҳем гуфт. Дар канали мо бардор тамошо кардем рекордои тупойтарина, тамошо кардем рекордои страшнира ва ин рекорд ба як гуфтае ки рекордои ҳастае ки ҳечка такрор карда наметавонад. Не ки ман фикр мекунам ҳастае дар инҷа рекордое ки все-таки мешавад такрор кардан, не ки чӣ хеле ки боша бисёри рекордоро ман тавсия наметавонам такрор карданша, барое ки хеле хатари ҷиддиам ҳаст дар такрор кардани ин гуна рекордо. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали SM Шарипов. Ссилкае ки дар комментария видео бардора закрепид кардагия ба мухлисои варзиш имконият метавад ки дар ҷанговарову даставои дӯстдоштаи худшон сум кор кунанд. Барои кора кардан бародаро ссилкае ки дар комментария видео закрепид кардагия мегзарем, регистратсия мекунем ва бурд мекунем. Катана бародаро ин корти самураи ҳастае ки секрети тайёркунии фақат ай поколени ба поколени омадааст. Як чанд сад солаҳо дар бораи тезии ҳамин қадар достона меравад ки метавонад одама дубулак ва рекорди навбатӣ бо истифодаи ҳамин хел корда. Мастери боевое искусство ай Ҳиндустон барои кора кардан дар муддати 1 дақиқа таги дами ҳамин корд места. Якам тарак хатогии ноҷо чӣ гап мешавад бародаро метавонед дар комментария бинависед. Яъне ки мақсади рекорд чие ки дар муддати 1 дақиқа одам хоб меравад ва дар болои шикамаш тарбузора реза мекунад. Ва бародаро то ҳозира ин рекорда хе тамошо кунем ба назар мерасад ки осон мешава карда. Не ки бародаро ҳеҷ кас рекорда задагӣ нест ҳозир. Ва шумо кардани бошем бародаро совет метавонам ки тарбуз истифода накунед. Ягон чиз дига ба ҷои тарбуз истифода кунед, кортам истифода накунед. Ба ҷои корт ягон чиз дига истифода кунед. Хубтарош хитонам истифода накунед. Ба ҷои хитонам ягон чиз дига истифода кунед. Да что ты, черт побери, такое несешь? И вообще чим чиши ту? Зато не ки безопасен, брато. Феврали соли 2016 як гурӯҳи экстремалои бритониёӣ як рекорд установид мекунанд ки хеле ҳам аҷоибе. Бале дар ин рекорд камтарак хеле ки шумо дидистен дар миёншон пенопласт мондагиай, не ки всё-таки рекорд хина хатарнока ҳам. Яъне 6 мард муддати 1 дақиқа ай бадани худшон як пирамидае месозанд ки дар миёни во кирпичош ай тахтаи мехчадор иборат буд. Ба тариқи хуб идора кардани роҳҳои нафас ва хуб нафас кашидан мешавад ки нигоҳ бидорӣ ки мехчаҳо бадан шикоф накунад. Ай ҳамада киниш да одами таҳай барое ки рӯбару одам вазн даҳиё истодаиста бо дар болои боло удар мезананд. Паридан ай баландии 7 километр ай самолёт. Хайчи бо кас мепара мегин шумо. Ане ки бародаро гап дар ҷае ки без парашют. Ва бародаро шумо дар комментария бинависед ки ай баландии ҳамин қадар агар шумо мебуден барои установид кардани рекорд мепариден. Агар ки ҳо чӣ гуна бе парашют ба парашют. Американский каскадёр Лук Айкинс боша бародаро ай ҳамин қадар баландӣ бе парашют мепара ва мировой рекорд установид мекунад. Ва ин корро бародаро тамоми Америка тамошо дошт барое ки прямои транслясия рафтаиста буд. Ҳам дар замин, ҳам дар осмон як гурӯҳи наҷотдиҳандаҳо аллакай тайёр буданд ки мабудо ягон гап шава наҷот бутанд. Хеле боша бо дилет пур мешавад. Ва бародаро савол ба миён меяд ки ин чӣ хел бе парашют то замин омад назад намуд. Бародаро дар поён сетка мондагӣ буд, махсус дар болои ҳам мезанад ва ёрдами ҳечка дар корш намешавад. Барои ҳамин дар рекорди Гиннес дохил мешавад. Бародаро тасаввур кунед хеле ҳаракати ба ғайратона ай баландии 7 километр бе парашют биёй дар замин худ агар болои турам боша бизанед. ва бародаро шумо дар комментария бинависед ки лижаронӣ кардагия дар кӯдакиш ва хонамия либосош тар дар комментария бинависед. ва бародаро бинависед ки ай баландӣ паридагия лижақатӣ мумкин ки ягон сари чи дар рафта парида бошин, ғалтида бошин, зада ягон чизон кафтагӣ боша. ҳам хеле история дакия дар комментария бинависед. ане ки рекордсмени навбатии мо ин кора рекорд кардагия. ай баландии 76 метр мепарад дар дуруни барф. чӣ хеле ки меган кала агар дар кор набоша брада девол бизанша. Ёки хеле матҳал нест. ин рекордсмени навбатии мо не ба фикрам, наоборот калаша зур истифода мебарад. ҳам тай зарба мемонаш, ҳам бо дар рекорди Гиннес дохил мешавад. ба сараш яха мешкана бародаро. кира дар гудакиш калаҷанг дохтагиан. ин одам бародаро 12 блокҳои яхира мешкана ки қавси ҳар як кадомаш 10 сантиметри буд. ва бародаро шумо дар комментария бинависед ки кира дар гудакиш калаҷанг дохтагиан ва чӣ хели ай ашушениш. айра тамошо кунед ки чӣ кор мекунад. ягон каса бародаро тавсия наметавонад рекорда, барое ки ай ҳамада органи муҳим ин сарай дар организми одам. ва бародаро ки обозира наметона
бале касе обузира метавонад ки хитона таъриф накунем ки обузира наметавонад дар комментария бинависед барое ки рекорди навбатии мо дар дуруни ов анҷом меёбад яъне ки рекордсмен дар дуруни ов стрелара меқапад бале ов худи стрелара оста мекунад не ки всёравно чӣ хеле ки бошад рекорди хатарнок ки кубик рубик сабират карда метавонад ҳастаам хеле одам дар байни подписчикои ман ва ки жонглировать карда метавонад мақсад кубик рубика ё ки ягон тӯбчаро жонглировать яъне ки хеме партоику ай даст ба ай даст бозӣ карда ҳастаи хеле одамон боша бинависед ана ки саволи сеюм бардоро ки метавонад ки кубик рубика ҳам жонглировать кунад ҳам одновременно сабират кардан бигирад яъне ки дар ҳаво сета кубик рубика партои ҳамхел жонглировать карда сабират кунад ана рекордсмени навбатии мо бардоро ана мекора мекунад и китаец бардоро сета кубик рубика дар воздух сабират мекунад дар ҳолати жонглировать кардан дар ватанаш одама компютер меган бардоро леки арзанда ай номаш ма фикри ма шумо чӣ фикр доред ва бардори рекорди навбатира шумо метавонед такрор кунед ва советона метавонед барое ки дар ин рекорд хатар нест балки қоидае барое ки варзише ки чанд қадар турник зада метавонад бардор дар комментария бинависед просто интереснае ин рекорди ки одам установид кардагия у қадар қӣ нест ба фикри ман мешава инра такрор кунед ва бизаниш ин рекордсмен ай болгария бардоро Борис Албантов ай гудагиш қизиқ дошта турник занида ва ҳамин кор ура дар китоби рекорди Гиннес дохил мекунад соли 2017 бардоро дар 1 минут 54 турник мезанад дар 1 минут 54 турник агар 60 мезад қариб ки дар 1 секунд 1 турник мезад яъне ки ҳам не толка шумораш бо тез задани ям муҳим аст тамошо кунед бардоро чӣ хеле мезанад тамрин кунед мумкин ки бизанед шумо рекорди мира бардор шумо медонистед ки ба махсус ҳаракат мешава ки ба коғаз ягон ҷои одама бубурӣ бале бардоро мебарад коғаз не ки ин рекорди ки икитаец установид мекунад коғази ина мебара балки шикоф мекунад тарбуза гап дар инҷа бардоро дар скорост меравад дар тезӣ ҳамун самолётҳое ки ҳамин задаиста яъне ҳамун тез меянд ки спед намекунад коғаз қат шава медирояд дар тарбуза бардоро фаромӯш намекунем канали Шарипов лайфи мара ссилкаш дар описание ҳастай дар онҷа ба наздики видео мешава фикротна дар комментария ҳатман менависед ки кадом рекорд барои шумо чӣ хеле буд ва кадомша в принсипи шумо метавонистед ки такрор кунед мегзарем ба шӯхию салом паёмҳои шумо Аҳмадшо Шеров 1997 Ассалому алейкум акай Муҳаммад ва ба муҳоҷирон алейкум салом короче шайдон бачаша меяд ки ҳозир ман тара ба ҳама ҳайвоно ва ҷондоро шинос мекунам меравам пеши гӯспанд баъд мегӯяд ки писарам ин гӯспандай шир медиҳад бо мерава пеши хар ва дигар чизо хай ҳамаша ба писара шинос мекунам мефаҳмонаш ки ин чияй ва баъд рафтан мегиранд ки ай пешон одам мебурояд баъд сини бачаш мега ба инҳо шинос нашав ва мепурсад барои чӣ падар мега инҳо ҳамаи кора худшон мекунанду бори хидмон медозанд бехе МС СМ Шарипов анекдота гӯш кун бинид меҷунба гӯш кунам ё бихонам брат бизаки ҷингилапо ба бачаҳош дар хона мемонам мега берун наброен ман мерам алаф меёрам ба яке ин қапас даршон тақтақ мекунад ба бачаи буз мерава мега кияй гирг мега ман очатон мега дурӯғ нагӯ дари мо глазок дорад Ҳикматло Муродов афанди зан мегира шаби аввал пеши арӯсш медурад баъд саҳар меша очаш мега хай бачаам гап зан ку шера ё рӯбо мега эй оча то саҳара дар дани элчаш истодум ягон ҳайвон набромад Муҳаммад Афғонов салом акай Муҳаммад алейкум салом як рӯз афанди дар офтоби гарм рафтесай ба одамо мераванд мепурсанаш ки афанди чара соя да киҷоай ба афанди мега дина абла васирм кад хидма қабида натонистан сояма қабидан Сабр Маҳмудов салом алейкум СМ Шарипов афандира гӯш кун алейкум салом афанди хлеба меҷиқа мега хайрияте нон набуда агане кур мешидум Меҳроб салом ака алейкум салом кароч афанди бозор мерава бояд хар бихарам барад я мардаки дига мебинаш мега куҷо рафтисаи мега хархарӣ ба мега охилӣ нагӯ бугӯ иншоаллоҳ як хар бихарам ба афанди мега пул дар кисам ҳаст чӣ ба иншоаллоҳ бугум ба мерава сумоша дар бозор медизданд баъд мея зии қизор ки бо мардак мебинаш мега чо кадӣ мега иншоаллоҳ сумома диздидан иншоаллоҳ хар харида натонистам иншоаллоҳ хона мерам Муҳаммадали Музаффаров салом алейкум акай Муҳаммад алейкум салом короче я афанди дар қишлоқ зиндагӣ мекарда ба я русини занаш меяд ки занак бихел чизота ҷамъ кун мерем шаҳр дар ҳамунҷа зиндагӣ мекунем чизошуна ҷамъ мекунанд шаҳр меоянд хона мегиранд соҳибхона калита меташон байн я моҳ мегзара афанди сини соҳибхона мегӯяд ки акай хона туалет надора ку соҳиби хона мега туалет дора афанди мега ку нишон буте ба соҳибхона меёрад туалета нишонш мета ба афанди калаша меқапа мега баъд ака мембри барвақт бугӯӣ ки ҳамин туалета моира оби чашма гуфта ай об мехӯрдем
Асомиддин Маҳмадсаидов отай афандиро мега чӣ ба ту имрӯз ду гирифтӣ? Ман 20 сол пеш мактаба тамом кардагим, ту борина будам. Ба афанди мега барои ҳамиха директор мега ки 20 сол пеш ту барин як гӯспанди дигаам буд. Шаҳёд Абдулаимов салом акай Муҳаммад. Алейкум салом акай худа гап нест, зинда бошӣ. Алейкум салом раҳмат брат. Афанди як рӯз ба атёрка разведка расоз кардесае ки токуш мезанаш. Афанди сини разведка мега хуб кардеси хит кардам. Тиҷики Данғара афанди пеши духтур мерава мега геморрой дорум духтур. Ба духтур дастша мемона мега ҳамиҷай, мега не. Бо дастша бо боло мебара мега ҳамиҷай, мега не. Бо боло мебара мега ҳамиҷай, мега не. Бай карад мега ҳамиҷай, ба афанди овозша мебура мега о анамиҷай. Духтур мега хегумше тиқиртақдарди. Шаҳри ман 01 шаҳри ман. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Ҷамик 95. Салом шумо да брат. Алейкум салом. Баҳодур Холбобоев. Салом ака сози. Саломи ма ба бачаҳои инглис. Алейкум салом шукр раҳмат брат. Кавк ТВ салом ба ҳама мардуми ғариб. Наимов Каримҷон салом алейкум ака. Дар бораи Аҳмад Зори як видео кун бо эҳтиром ба шумо бурдборӣ хоҳонам. Алейкум салом раҳмат брат. Ку бародаро бинависен кияй хоҳишманд дар бораи Аҳмад Зоир. Карол Лев салом мара бихабака зинда бошӣ. Алейкум салом қабилим брат бошӣ обод. Ҳалимҷон Мирзоев салом алейкум сози хуби ака. Алейкум салом раҳмат брат. Абдураҳим Асроров салом ака. Саломи мара бо бачаҳои ғариби Ҷӯйбодом расон. Амирҷон Толибов салом алейкум акай Муҳаммад. Алейкум салом. Бро ман мухлиси шумо гарини гӯш мекунам роликота. Салом ба тиҷикӣ. Гап нест брат раҳмат. Муҳаммад Афғонов салом алейкум сози акай Муҳаммад. Алейкум салом. Беҳтарин салом ба бачаҳои мактаби 28. Якм лайк, якм просмотр. Обод бошӣ брат. Ҳозир дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда.